бошандагони деҳаҳои дараи Алмосӣ шаҳри Ҳисор нисбати бозии футбол муҳаббати беандоза доранд. Дар минтақа пайваста бозиҳои варзишӣ ба вижа футбол роҳандозӣ мешаванду аз ҷониби бошандагони деҳаҳо майдонҳои футбол бунёд карда мешавад. ҳамин аст ки тамоми ҷамоатҳо дар мусобиқа бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо ҳайати мукаммал ва либосҳои варзишии ягона иштирок намуданд. сатҳу сифати ташкилӣ ва баргузории чорабинӣ мутобиқ ба талаботҳои зарурӣ буд, зеро кумитаи тадорукот гурӯҳбандӣ ва ҷадвали баргузории вохӯриро тартиб дода, гӯшаи махсус барои ба қайд гирифтани натиҷаҳо низ ташкил намудааст, ки чунин низомномаро ҳатто дар бархе аз мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ низ дидан ғайриимкон аст. Ба иқрори собиқадори футболи кишвар Фатҳулло Ҷалилов соли 2021 дар дараи Алмосӣ соли футбол эълон шудааст ва якчанд мусобиқаҳо дар ин макони зебову хушманзара роҳандозӣ карда мешавад. имрӯз дар дараи Алмосӣ як ҷашни футбол аст. мо чӣ хеле ки медонед имсол соли ҷашнӣ аст, 30-солагии истиқлолияти давлати Тоҷикистон аст. чӣ хеле ки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ гуфтанд, бояд мо имсол мусобиқаҳо бахшида ба ин ҷашни бузург бисёр гузаронем. имрӯз дар дараи Алмосӣ мо тасмим гирифтем ки тамоми деҳаҳои дараи Алмосия дар ҳаминҷо ҷамъ карда, сафу ҷамъ карда як мусобиқаи футбол барои ҷавонҳо пешниҳод кунем. мо аз байни 24 даста бо 10 дастаи дигарро интихоб мекунем ки ба номи премер лига мусобиқаро бо давом метем. бо байни ҷамоатҳо ҳам дар ин ҷо мусобиқаҳо мешавад, бо байни мактабҳои миёна ҳам дар ин ҷо мусобиқаҳо баргузор мегардад. бо бозии дастаҳои деҳаҳои Лабисой ва Лангар дидорҳои гурӯҳӣ низ расман оғоз шуд. ёдовар мешавем ки бозиҳои гурӯҳӣ то санаи 3 моҳи феврал идома мекунанд. дастаҳои беҳтарини мусобиқа ба марҳилаи баъдӣ баромада барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ муборизаро идома хоҳанд дод. сокинони дараи Алмосӣ аз ин иқдоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ва дигар ташкилкунандагон барои фароҳам овардани фазои варзишӣ изҳори миннатдорӣ мекунанд. дар дараи Алмосӣ як чорабинӣ бениҳоят хуб оид ба футбол гузашта истодааст. имрӯз дар ин академия як ид аст, ҷашн аст. мақсад аз ташкил намудани чунин мусобиқаҳои варзишӣ ин ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва дарёфт намудани чеҳраҳои нав барои футбол мебошад, ки имрӯз ин мусобиқа бо дастгирии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва сардори Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гашта истодааст. хоб мо миннатдории худро ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва сардори Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон изҳор менамоем, ки бисёр як иқдоми хуб гирифтанд ва ин чорабинӣ дар сатҳи зарурӣ гузашта истодааст. дар баробари мусобиқаи мазкур дар ин ҷамоати шаҳри Ҳисор ҳамасола мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми дараи Алмосӣ низ гузаронида мешавад. ин гувоҳи он аст ки бошандагони ин минтақа дӯстдори футбол ва тарғибгари варзишанд. ҳамин аст ки маҳз дар дараи Алмосӣ яке аз беҳтарин академияҳои футбол фаъолият мекунад, ки дар тарбияи бозигарони касбӣ саҳми бузург мегузорад. бозиҳои мусобиқа бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар дараи Алмосӣ наздик ба 2 моҳ идома мекунад, ки дар фарҷом ба беҳтарин бозигарону ғолиби мусобиқа медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда мешавад.